11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Балҷувон ташриф оварда дар деҳоти Кӯҳаншаҳр корхонаҳои нави истеҳсоли орд, равған, афшураи меваю сабзавот ва коркарди меваю гиёҳҳои хушкро мавриди истифода қарор доданд. Аснои шиносоӣ ба президенти кишвар иттилоъ доданд, ки бо оғози фаъолияти 4 корхонаи муосири саноатӣ наздики 100 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин шуданд. корхонаҳои истеҳсолӣ дар маҷмӯаи саноатии ноҳияи Балҷувон дар масоҳати зиёда аз 1 гектар аз тарафи гурӯҳи соҳибкорони ватанӣ бо арзиши 9 миллион сомонӣ сохта шудааст. боздиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рушди Балҷувон оғоз шуд. дар корхонаи мазкур бо истифода аз таҷҳизоту технологияи замонавӣ дар як шабонарӯз то 20 тонна орд истеҳсол мешавад. дар ин ҷо гандуми маҳаллӣ ва ашёи хоми воридотӣ бо сифати баланд коркард шуда маҳсулоти тайёр бо тамғаи орди Балҷувон ба фурӯш бароварда мешавад. таҷҳизотҳои корхонаи истеҳсоли орди Балҷувон аз кишвари Туркия ворид гардида ба ҳама талаботҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. бо ба истифода додани корхонаи мазкур 10 нафар сокинони ноҳия бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. ҷамъият дорои масъулияташ маҳдуди рушди Балҷувон нақша дорад, ки дар доираи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар бунёди дигар корхонаҳои саноатию маишӣ саҳмгузорӣ намояд. ҳоло дар ду хатти технологии корхонаи дигари саноатӣ равғани пахта ва офтобпараст дар зарфҳои аз 3 то 10 литра бандубаст мешаванд. таъсиси корхонаҳои нав дар ин самт вобастагии бозори дохилиро аз маҳсулоти воридотӣ давра ба давра коҳиш дода сатҳи зиндагии мардумро беҳтар мегардонад. шукронаи тинҷӣ, шукронаи сарвари давлат, ки мо имрӯз бо чунин шароитҳо муҳайё ҳастем. барои соҳибкор шудан, барои пешравӣ кардан имрӯз ягон мушкилот нест. мо ҳамин тасмими худро порсол гирифтем, аз ҷумҳурии мардуми чин технология ворид кардем, дар давоми 1 сол биноро сохтем, технологияро пайваст кардем. мо метавонем дар як шабонарӯз то 30 тонн равған бастубанд кунем, ноҳияро пурра аз равған таъмин кунем ва инчунин минтақа Ховалин, Муминобод, Кулоб метавонем ки маҳсулоти худро интихоб кунем. дар хатҳои технологӣ 10 нафар кору фаъолият мекунад ва мо боз 10 нафари дигар метавонем ба ҷои кор таъмин кунем, ки ин дар интиқоли равған, фурӯши равған. дар идомаи боздид пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон бо фаъолияти корхонаҳои истеҳсоли афшураи меваю сабзавот ва коркарди меваю гиёҳҳои хушк шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки корхонаи муосири саноатӣ барои қонеъсозии талаботи аҳолӣ ва содироти он ба хориҷи кишвар дар доираи ҳадафи 4-уми стратегии саноатикунонии босуръати кишвар аз тарафи соҳибкори ватанӣ Адҳами Холбобо бунёд шудааст. барои коркарди маҳсулот дар корхонаи мазкур ду хатти технологӣ насб шудааст, ки тавассути он дар як шабонарӯз 1000 қуттии шартии консерваи меваю сабзавот ва 15 000 қуттии мураббои себ истеҳсол мешавад. корхонаи мо маҳсулотро бо тамғаи шаҳди Балҷувон истеҳсол мекунад. корхона дар ду самт кор мекунад, меваи хушк ва меваи тар. дар корхона 18 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин шудаанд. дар ноҳияи Балҷувон асосан ҷангал ва боғҳо бисёранд. мо ҳаминро ба инобат гирифта корхонаро сохтем. мо дар ҳамин корхонаи шаҳди Балҷувон ба кори доимӣ таъмин гардидем. ман миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонам, ки бо дастгирии онҳо чунин корхонаҳо сохта ба истифода доданд, ки мо занҳо бекор наистода омада дар ин ҷо кор кунем.
дар ноҳияи балҷувон бо дар назар гирифтани афзоиши талабот ба афшураи меваю сабзавот ва меваи хушк майдони боғҳои мевадиҳанда ва ҷангалзор васеъ мегарданд. Акнун меваю гиёҳҳои шифобахши боғу ҷангалзори ноҳия дар ин корхонаи муосир бо сифати баланду тарҳи ҷолиб коркард шуда бо тамғаи файзи балҷувон ба мизоҷон пешниҳод мешавад. дар корхонаи навтаъсис аз меваю гиёҳҳо зиёда аз 25 намуди маҳсулот истеҳсол мешавад, ки ҷавобгӯи стандарти байналмилалӣ мебошанд. бо бунёди ин корхонаи муосир аввалин маротиба аз ноҳияи балҷувон меваи хушк ба хориҷи кишвар содирот мешавад. мо ният дорем ки маҳсулотҳои дар инҷо бударо содирот намоем. имрӯз зиёда аз 8 намуд маҳсулотҳоро бандубаст намуда ба хориҷи кишвар содирот менамоем. дар ҳамин рӯз зиёда аз 25 нафар коргаронро ба кор гирифтем. ният дорем ки то 50 нафар шумораи коргаронро расонем. мо шукргузор аз онем ки дар ноҳияи балҷувон баҳри беҳбудии мардум бахусус занону духтарони хонашин чунин як корхонаи коркарди меваи хушк ба истифода дода шуд. мо дар ин корхона зиёда аз 20 нафар занону духтарон соҳиби ҷойи кор ва маоши хуб гардидем. дар ҳамин ҷо ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намунаи маҳсулоти корхонаҳои навтаъсис муаррифӣ шуд. тибқи иттилоъ дар корхонаҳои тозабунёд истеҳсоли 40 намуди маҳсулот ба роҳ монда шудааст, ки дар бозор рақобатпазир буда дар баробари таъмини талаботи аҳолӣ ҳамзамон содирот мешавад. зимни суҳбат бо масъулон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорони ватаниро барои саҳмгузорӣ дар рушди истеҳсолоти ватанӣ ва таъмини сокинон бо кор муҳим арзёбӣ намуданд.